Ассалому алейкум. Яке аз забономӯзони мо Исмоил дар муддати 6 моҳ аудиокурси Onebookро бо муваффақият ба анҷом расонид. Ҳозир бошад мо ба боғи рӯдакӣ омадем то ин ки ба ӯ сертификаташро супорем ва якчанд савол оид ба омӯзишаш аз он пурсем. Салом Исмоил. Салом алейкум. Табрик мекунам шуморо Исмоил. Шумо бо муваффақият 6 моҳа курси моро ба анҷом расонидед. лутфан дар бораи забономӯзиятон, дар бораи таҷрибаатон ба аудиокурси Onebook ба мо нақл кунед. Салом алейкум, ман Ҳабибзода Исмоил. 6 моҳ пеш ман курси 6 моҳаи Onebookро дастрас намудам ва забони англисиро ҳозир хеле хуб медонам ва гап мезанам. Исмоил, ба шумо омӯзиш душвор буд ё осон? Не, дар моҳҳои аввал вақте ки ман курси 6 моҳаи Onebookро дастрас намудам, он қадар душвориҳое надошт, фақат осон, қулай ва ҳозир хеле хуб бо забони англисӣ гап мезанам. Хеле хуб Исмоил, шумо дар бораи аудиокурси Onebook аз куҷо фаҳмидаед? Дар аввал вақте ки ман дар рекламаи шуморо дар телевизион дидам ва ташаккури зиёд ба модарам ки вақте ки ман гуфтам ки мехоҳам ки забони англисиро омӯзам ва дар оянда як шахсе шавам ва ба ватанам содиқона хизмат кунам. Ва модарам ба ин розӣ шуд ва мо аудиокурси Onebookро харидорӣ намудем. Исмоил, агар тонед барои бинандагони мо натиҷаатонро нишон диҳед, якчанд сухан бо забони англисӣ гӯед. Майлаш. Hello, my name is Ismail. I'm a Onebook audio reader and now I finished the 6 months. During the 6 months, I listened, talked, and I got vocabulary in English language. I want to talk about my learning. Every day, I listen to 2 hours in the morning, and after listening, at noon, I read about the best text, about the best history. After that, at night, I listened to 2 hours audio Onebook, and after listening with the audio Onebook, I write about my wish, I write about my work, and other things. By the way, during the one day, I paid attention for learning English language 7 hours. It was perfect for me, and now I say after finish the 6 months, I can speak English fluently. I can express thoughts freely with foreign in abroad. I don't afraid of mistakes because when human afraid of mistakes, he does not reach his goals. Thanks a lot for this method or this book, Onebook company. шуморо бор дигар табрик мегӯям Исмоил. чӣ хеле ки мо дидем, чӣ хеле ки мо шунавидем, шумо ҳозир озодона бо забони англисӣ суҳбат мекунед. Албатта. ин сертификати шумо Миннатдорам. ва аз номи ширкати мо якчанд тӯҳфа ба шумо медиҳем. Ташаккури зиёд. Исмоил, шумо ба бинандагони мо чӣ гуфтаниҳо доред? Нафароне ки мехоҳанд ки забони англисӣ ё ки забони русиро дар як муддати хеле кӯтоҳ яъне аз худ кунанд ва бо ин забон хеле хуб сухан кунанд, нотарсида, ноҳаросида дар хориҷа ё ки дар ватани азизи худамон. Нафароне ки мехоҳанд ки забонҳои русӣ ва забони англисиро аз худ кунанд, аз ҳамин китоб истифода баранд. дӯстони азиз, агар хоҳед ки дар муддати 6 моҳ мисли Исмоил забони англисиро аз худ намоед, аудиокурси Onebookро худи ҳозир фармоиш диҳед ва омӯзишро сар кунед. шитобед, худи ҳозир бо 45% тахфиф фармоиш диҳед. дар давоми 24 соат бурда мерасонем. бурда расонидан комилан ройгон аст.